Хатсайра ба ягон. Масъулони ширкати ҳавоии Тоҷик Эйр гуфтанд, ки агар ҳукумат дар истифодаи фурудгоҳ ва сӯзишворӣ барояшон имтиёз надиҳад, тавони рақобат бо ширкатҳои ҳавопаймоии хориҷиро аз даст хоҳанд дод. Мутаассифона, имрӯз як бозори носолим ташкил шудааст. Мо муроҷиат кардем ба Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Тамоми дигар ширкатҳое, ки ба Тоҷикистон парвоз мекунанд, аз тарафи фурудгоҳ 50% тахфиф дода шудааст. Яъне ки мо ҳам дар хориҷа 100% месупорем, ҳам дар ҷумҳурии худамон, дар ватани худамон. Ширкатҳои хориҷа ҳам дар аэропортҳои базированӣ ватанишон 50% месупоранд, бо дар ватани мо ҳам омода 50% месупоранд. Масъулони Тоҷик Эйр мегӯянд, ширкат дар хариди сӯзишворӣ низ дар дохил тахфифе надорад ва ҳоло танҳо дар фурудгоҳҳои хориҷӣ сӯзишворӣ мехарад. Раҳимов гуфт, дар ин шароит Тоҷик Эйр бо ширкатҳои хориҷӣ, аз ҷумла дар Русия, рақобат карда наметавонад. Ба таъкиди ӯ, ҳоло дар ҳавопаймоҳои нав ва каммасрафи ширкат 36 дарсади нархи чиптаҳо барои хариди сӯзишворӣ сарф мешавад, дар ҳоле ки нархи сӯзишворӣ аз 28 дарсади қимати чипта боло равад, парвоз манфиатовар нахоҳад буд. Дар ҳамин ҳол, аз фурудгоҳи Душанбе гуфтанд, ки ширкатҳои ватанӣ бо шумули Тоҷик Эйр ҳанӯз 60% барои хизматрасониҳои ин фурудгоҳ тахфиф доранд. Гузашта аз ин, масъулони фурудгоҳи Душанбе мегӯянд, Тоҷик Эйр аз онҳо 70 миллион сомонӣ қарздор буда ва то ҳанӯз қатъ накардани парвозҳои ин ширкат аз ин фурудгоҳ худ як имтиёз барои Тоҷик Эйр аст. Аз тарафи дигар, ба гуфтаи масъулони фурудгоҳи Душанбе, масъалаи тахфифи хизматрасониҳо тибқи қарори ҳукумати кишвар сурат мегирад. Шодмон Ятим, Абдулло Ашуров, Озодӣ, Душанбе.